شد فروزانی و اینا زیاد شدن بشه بزرگ درست اوپو بگیریم همون بعد خانیز ارقام خیلی سوزی Kazakhstan da var. Çok da bir sen çok ne yani साफ दो रे पूरा мо дар якҷоягӣ бо аъзоҳои федератсияи таҷмаф сафарбар ҳастем дар мусобиқаи кушоди вилояти Суғ. Мақсади сафари мо аз он иборат аст ки мо аз байни варзишгароне ки маҳорати хуб доранд, аз мобайни онҳо якачинҳоро ҷамъбаст, якачинҳоро муайян месозем ва чуноне ки таҷрибаи мо нишон дода буд соли гузашта аз яке аз дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон Манонов Асадбек бо дастгирии таҷмаф ба мусобиқаи ҷаҳон дар шаҳри Абу-Даби сафарбар шуда аз он ҷо медали тиллоро ба даст овардем ва мо кӯшиш мекунем ки дар ин мусобиқа аз байни варзишгароне ки аз тамоми гӯшаи Тоҷикистон меоянд якачинҳоро кадоме ки сазовори ҷои аввал мешаванд, якачинҳоро ҷамъ карда худо агар хоҳад ба мусобиқаҳои осиёву ҷаҳонӣ тайёр мекунем, худо насиб бошад. Айни ҳол мо дар минтақаи Шаҳристон қарор дорем бо якҷоягӣ бо аъзоёни федератсия. дар ин ҷо воқеан боду ҳавои бениҳоят тоза, як хел одамон шахсоне ки дар хориҷа зиндагӣ мекунанд барои табобати худ озонотерапия мегузаронанд. ҳамон озонотерапия ҳамон озоне ки молекулаи яктаи зиёдатии кислород яъне оксиген ки барои ҳам варзишгар ҳам барои одам рӯҳияи баланд барои саломатӣ бениҳоят чизи муҳимтарин мебошад. дар ин ҷо мо мебинем бениҳоят ҳавои тоза аст. дар оянда нақшаҳо дорем ки дар чунин минтақаҳо ҷоҳое ки пур аз оксигени табиӣ истифода барем ва машқу тамринҳои таълимии онҳоро дар чунин ҷойҳо гузаронем.